исфара яке аз минтақаҳои қадимаи кишвар аст ки ба шарофати соҳибистиқлолӣ ва заҳмати софдилонаи мардуми сарбаланду меҳнатдӯст ва илму адабпарвараш беш аз пеш шукуфтан дорад. сокинони ин шаҳри бостонӣ бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи ватан баҳри боз ҳам ободтар шудани он камари ҳиммат бастанд. дар воқеъ ин шаҳри зебову дилоро макони истироҳату фароғат асту рӯз аз рӯз ҳар як гӯшаву канори он зебову дилоро мешавад. дар баробари оне ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гашт. мардуми сарфарозу сарбаланди Исфарамарз бо тамоми ҳастии худ пайи ободиаш талош меварзанду маконҳои сайёҳиашро аз нав барқарор мекунанду паси эҳёи ҳунарҳое мебошанд ки аз умқи ҳазорсолаҳо боқӣ мондааст. аслан ҳунармандони кандакор дар ҳама манотиқи Тоҷикистон ҳастанд ва шурӯъ аз сохтани гаҳвораву асбоби рӯзгор то дар бунёди манзилҳо аз ҳунари кандакории худ ба таври густурда кор мебаранд. тавлиди асарҳои бузурги ҳунарӣ кандакорӣ бештар дар шимоли Тоҷикистон маъруф аст ки чунин ҳунармандони кандакорро метавон дар шаҳри Исфара дарёфт. зеро дар ин минтақа теъдоди кандакорон хеле зиёданд ва афроди огаҳ аз рӯзгори сокинони ин минтақа эҳсос карданд ки бунёди манзили муқаррарии зисти мардумӣ ба вижа кӯҳистони минтақа бечӯб ва кандакорӣ дар он ғайри қобили тасаввур аст. бояд зикр намуд ки ҳунармандони Исфара кандакориро дар гузашта то ба имрӯз на танҳо дар дохили ҷумҳурӣ ҳатто берун аз кишвар ба ҷаҳониён муаррифӣ сохтанд ва ҳар нафаре ки гузораш ба ин шаҳри зебову дилоро афтад ҳатман дар ҳар гӯшаву канораш ин намуд ҳунарро мушоҳида мекунад. беҳуда намегӯянд ҳунар инсонро бузургиву шаҳомат бахшида ӯро болидароҳ мегардонад ва зиндагиро зебоӣ мебахшад. ҳамаи ҳунарҳо дар оғози аз бар намудан душворӣ доранд, вале кам одамоне ёфт мешаванд ки ин душвориҳоро паси сар намоянд. аз ин ҷост ки дар ҳама давру замон ҳунарманд воломақому бообрӯ мебошад. яке аз ҳунармандони чирадасту кандакори ин шаҳр Саломҷон Деҳқонов зиёд умри худро паси ҳунари наҷҷорӣ сарф кардаву бо истифода аз дарахте ки дар шаҳри Исфара шоҳрати беандоза дорад зардолу армоғонҳои гуногунро сохта пешкаши харидорону сайёҳон мекунад. вақте мо ҳам зимни наворбардорӣ мушоҳида намудем, ӯ як хонаи алоҳидаро барои ҳунараш ҷудо намудааст ки ҳар бинанда вақте вориди он мегардад гумон ба он меварзад ки ин ҷо хонаи кандакор нест, балки ба осорхонае шабоҳат дорад ки ба хотири намоиши армоғонҳои мардумӣ оро ёфта. сохтани олатҳо барои рӯзгордорӣ аз қабили табақи қошоқ, гаҳвораю сандуқҳо ва дигар анҷомҳои барои зиндагӣ зарурӣ эҷози достони ин ҳунарманд мебошад. дар ин ҳунар боз ҳунари кандакорӣ низ дохил мешавад ки барои ороишоти хона, олатҳо ва ҷиҳозҳо истифода бурда мешавад. ин ҳунарманди чӯбкор ҳамчун идомадиҳандаи ҳунари аҷдодонамон маҳсули дасташ дар хонадони сокинон аз ҷониби кадбонуҳо истифода мешаваду соҳиби мақоми баланд гардидааст. мо ҳам рафти наворбардорӣ ҳисси кунҷковӣ
ҷомеамон боло гирифту аз Саломҷон Деҳқонов пурсон гаштем ки ӯ ин ҳунарро чӣ гуна аз худ кардаву оё мардум таваҷҷӯҳ ба армағонҳои сохтаи ӯ доранд. Дар ҷавоб чунин гуфт: асосан ин ҳунарҳо аз падарам, аз бобом мерос мондагӣ. ин гузаштагона меросашон. мо боз ҳамиҳоят давом дода ҳозир мана сохта истодем. ин ба талаботи одамо ҳама вақт даркорӣ аст. вақте ки мо ба бозор мебарем, ҳама мехарад чиза. асосан хориҷиҳо тез мехаранд, чунки ин аз дарахти зардолӣ сохта шудааст. ҳунармандони кандакор дар аксар маврид дарахтони ҳаргунаро истифода мебаранд, аммо ҳамсоҳбати мо танҳо аз чӯби зардолу кандакорӣ мекунаду халос, зеро ба гуфтаи худаш зардолу хусусияти шифобахшӣ дорад. вақте ки ҳунарманд худаш медонад ки маҳсулоташ чӣ хосият дорад, баъд мефаҳмад ки бояд ҳамин хел чиз ҳамон дарахт сохтан. зардолӣ ки хосияти як табобатӣ дорад ва витамини калий, магний, ҳамин хел витаминҳои бисёр дорад ки ба дили инсон таъсир мерасонад. асосан ба дил одама ҷавон нигоҳ медорад. вақте ки шумо бо ҳамин сару кор доред, зардолӣ дарахту чӯбас, одама ҷавон нигоҳ медорад. барои ҳамин ман бисёртар мехоҳам ки ҳамин дарахта набурам, нашканам. бисёртар ман чӣ кале ки пешвои миллат ҷаноби оли имомали раҳмон мана ҳозир уфтосиян, обод каросиян, дарахтҳои шинондосиян, боғҳоро ташкил каросиян. ман ҳамин боба бисёр хурсанд. Саломҷон Деҳқонов дар воқеъ ҳунарманди кандакору чирадасе аст ки бо ин роҳ кору зиндагиашро пеш мебараду дар чандин намоиши ҳунарҳои мардумӣ иштирок намуда соҳиби мукофоту ифтихорномаҳо гаштааст. Ӯ мегӯяд эълон гаштани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сари вақти аст. Ин ҳунарманди кандакор ҳамзамон мегӯяд ки баҳри ҳунар бояд заҳмат кашид, талош варзид то ба мақсад бирасӣ. дар ҳақиқат аз даврони қадим то ба имрӯз шахси ҳунарманд байни ҷомеа мақому манзарати хосаеро соҳиб аст. агар устои ҳақиқӣ бошад, ҳамон шахс ки аввал вай устоз дошта бошад, баъд усто мешавад. беустоз усто намешавад. ҳамин камаш ҳамун усто кати тахминан 10 сол 20 сол кор карданашта. баъд вай усто ҳаққан худаш усто мешавад. бо ҳамон адам аз ҳамун усто пурсида нест ҳар кор. бояд гуфт ки агар чунин доварӣ конем ки дар ҳар як хонаводаи мардуми тоҷик нақше аз ҳунари кандакорӣ ҳаст, мутмаинам ки иштибоҳ нахоҳад буд. зеро бистари нахустини тифли тоҷик ки гаҳвора аст, дар худ нақше аз ҳунари кандакорӣ дорад ва чунин ақида низ ҳаст ки ин як далели дар муҳити зебоипарастиву ҳунар тарбият кардан аз замони тифлияти мардуми мост. боиси тазаккур аст ки ҳунари кандакориро метавон дар шаҳри Исфара баръало мушоҳида кард. мо замоне ки дар ин шаҳр наворбардорӣ мекардем, хостем дар бораи ҳунари кандакории ҳунармандони шаҳри Исфара маълумоти бештар пайдо намоем ва ҳамин тавр мо атрофи шаҳрро давр задем. воқеан ҳам зиёд ҷойҳоро дар худ дорад ки бо истифода аз санъати волои кандакорӣ ҳунармандонаш обод намуданд. дар ҳар макони ин шаҳр чойхонаҳои боҳашаматро вохӯрдан мумкин аст ки онҳоро бо истифода аз ҳунарҳои мардумӣ зебу зинат бахшиданду макони соҳбату чойнӯшӣ, аскияву ҳазл, кабкҷангу бедонаҷанг ва маҳфилҳои маданӣ гаштанд. ҳунармандони кандакору чирадасти Исфарамарз ин чойхонаҳоро бо маҳорати баланди кандакориву гаҷкорӣ бунёд намуданд ки яке аз дигари комилан фарқ мекунаду макони тамошо барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ гаштааст. ҳунарманд ҳар куҷо ки ҳаст бо ҳунари худ меболаду ифтихор мекунад ва
ҳунармандони тоҷик имрӯз дар арсаи байналмилалӣ шӯҳрати хубу хосро ба худ касб карданд ва бо ҳунари худ меболанду ифтихор мекунанд. ана ҳамин макони зебое ки шумо мебинед ва як макони хеле таърихӣ ҳам ҳаст ва таърихи хеле тӯлонӣ ҳам дорад. чун ин макон чойхона дар шаҳри Исфара ҳаст ки дар ин ҷо ҳунармандони шаҳри Исфара ҳунари кандакориву гаҷкориро хеле хуб истифода бурданд. инҷо ҳарф дар бораи чойхона рафт, як каме дар борааш гуфта мегузорем. чойхона ин ҷоест ки дар он ҷо одамон чой менӯшанду суҳбатҳои самимонаву дӯстонаи худро дар ин макон анҷом медиҳанд. дар аксар минтақаҳои кишвар бештари чойхонаҳое ки бо истифода аз нақшу нигори миллӣ бунёд гардидааст дар меёбем ки ин ҷо пирони рӯзгордида мӯйсафедон сарҷам мешаванду ёд аз замони ҷавонии худ мекунанд. чойхона воқеан дар шаҳрҳои кӯҳан ва деҳу деҳаҳои мамолики шарқ як мактаби бузурги одаму одамгарӣ ба ҳисоб мерафтаасту меравад. он ҷо аслан гули сари сабади ҷомеа ва мардони гапдону гапхон ҷамъ меоянд ва дар атрофи худ ҷавононро ҷамъ намуда ба онҳо дарси одобу ахлоқ меомӯзанд, мусиқии ороми миллӣ мешунаванд. чойхона як мактаби бузурги илм, фарҳанг, сиёсат ва таъриху тамаддун аст. ҷое ки дар он ҷо тамаддун поя гузошта мешавад ва ин ҷо на минбарҳои баланд аст, балки ҳамин гуна ҷойҳои оддӣ аст ки тамаддунҳо аст ва он тамаддун дар асоси тамаддуни бостон ба вуҷуд омада бо чойхона бар ин ҷойҳои умум решапайванд мегардад. ҳамин аст ки бештари чойхонаҳоро дар шаҳри Исфара дучор омадан мумкин, зеро мардуми сарфарозу сарбаланди Исфарамарз аз гузашта то ба имрӯз ин чойхонаҳоро аз насл ба насл мерос гузоштанд. барои мӯйсафедони шаҳри Исфара чойхона ҷойи муҳим аст. қисса мекунанд ҳатто онҳо дар миёнбанди худ мавиз, тут, донак ва дигар шириниҳоро гирифта ба чойхона мебаранд ва чой хӯрда суҳбат карда менишинанду ҳузури ҷон мекунанд. ривоят ҳаст ки ибтидои асри 20 дар Исфара 20 чойхона амал мекардааст. қисми зиёди онҳо дар бозорҳо, кӯчаҳои асосӣ ва соҳили дарё ҷой гирифтаанд. ин буд як каме маълумоти кӯтоҳ дар бораи чойхона ва чойхонаҳое ки дар шаҳри Исфара ҳастанд. дар идома боз ҳам дар бораи кандакорӣ барои шумо қисса мекунем. бояд тазаккур дод ки чойхонаҳои шаҳри Исфара дар пояи анъанаҳои ҳунари халқӣ бунёд шудааст. онҳо бо манзараҳои зебои атрофашон басо созгор омада ҳусни нотакроре доранд. меъмории чойхонаҳо, толорҳои калону барҳаво ва айвонҳои кушодаро метавон дар ин чойхонаҳо мушоҳида кард. البته اینجا همه هنرها دستی هر خانه دیگرش فرق میکنه یگان تاش تکرار نمیشه من این تالاری کلان من این توری به استفاده است تماما دیگر اینجا دو تالاری مایده های اینها همش دیگر یگان تاش یادگیرش به مانند نیست. дар ороиши шифт деворҳо унсурҳои меъмории миллӣ корбаст шуданд ки тавассути онҳо ин шифти бузургҳаҷми чӯбкорӣ бетакягоҳу мех устувор гардидааст ва он шоҳсутунҳои нақшини чӯбине ки дар бунёди толорҳо истифода шуданд танҳо вазифаи ороишӣ доранд. ороишоту бинои чойхона дар ин макон бисьёр ҷолибу дилпазир аст.
хандакори бадеӣ ба кулли бо бадеияти бинои чойхонаҳои ин шаҳр созгор афтода боз ҳам завқи баланди ҳунармандонро ҳувайдо кардааст. дар ин ҷо аз рангҳои мӯътадил ва ҳатто бахира моилро истифода карданд ки ба муҳити атроф мутобиқ афтодааст, яъне рангҳое ки мавриди истифодаи наққошон қарор гирифтааст идомаи рангҳои табиии кӯҳу дарё ва боғу саҳроҳосту маконҳои зеборо дар оғӯш мегиранд ва як муҳити шоирона, пурмазмун ва роҳатбахши ба чойхона заруриро ба вуҷуд овардаанд. кандакорӣ албатта касби қадима аст. асосан ин дастӣ шудагӣ. пеш вақте ки ин чойхона месохтем ҳозира ҳамин дастгоҳое ки худаш тарошида мегирад ин хел дастгоҳо набуд. ҳамаш исканаю кӯва мегӯянд ҳамин болғе манаи чӯбин ҳамин тиқ зада қаронда мегирифтанд. ҳамон ба ин дур бисёр мушкил буд. устоҳо ҳамеша ина дастӣ кардагӣ. ҳамчунин санъати кандакорӣ дар тоҷикистон бо санъати мусиқӣ робитаи хеле қавӣ дорад ва аслан ҳам асбобҳои мусиқии қадимии тоҷик навъҳои мухталифи он ҳунари дасти кандакорон аст. чунин тахминҳое низ ҳаст ки таърихи кашфи асбоби мусиқӣ ба монанди дутор, думра, ситор, ҳатто танбуру карнай низ ба завқи кадом як кандакоре иртибот мегирад. зеро шояд бастагии зиёди кандакор ба санъати мусиқӣ боис шуда ки асбобе тавлид шавад. ҳамин аст ки завқи ҳунари кандакорӣ дар санъати мусиқӣ бахши муҳим дар рушди ҳунари навозандагӣ унвон мешавад. феълан бояд қайд намуд исфараи бостонӣ аз он мавзеъҳои хушманзараи кишвар аст ки бо табиати зебову кӯҳҳои осмонбӯси рангоранг, меваҳои шаҳдбору мардуми меҳмоннавозу ҳунармандони чирадасташ ва ёдгориҳои нодираш дер боз қалбҳоро тасхир кардааст. шоистаи зикр аст ки шаҳр барои пазироии сайёҳон дорои шароити зарурӣ буда роҳбарият ҷиҳати боз ҳам беҳбуд бахшидани инфраструктур чораҳои мушаххас меандешанд. агар мехоҳед зебогии ин шаҳрро бубинед, пас ташриф биёред ба шаҳри Исфара. воқеан ҳам шаҳри диданиву тамошо, шаҳри зебову дилоро, чун маконҳои истироҳативу сайёҳиро дар худ дорад ки ба дидан кас мафтуну шайдояш мегардад.